Теши як ами як дсесола хид калоншид камтара петака быжык чё када и дарусима айги жошон девонашидеста далер шоча слишком что-то охирон вақто катагав задест ассалому алейкум дӯстони азиз хуш омадед ба канали Rap Portal. Ин барномаи Rap News. хабарҳои имрӯзаи мо аз Favik сар мешавад. Favik табрик мегӯем. Да ҳамун роликам боша ба наздики падар мешавӣ. Не ки ба умеди Instagram шида репа бас нака бача. 0 грамчик дар Москва Сити треки умфада сторис када гаштест. Трекои худат чӣ шид е бача? Хитам бинависед чиним чӣ? Дазлда сумъаи рэп, сумъаи YouTube видимо камӣ кадест. Барои он ки ремонт кунӣ дар гузашта. Ой худои ҷанам, ҳамин ко евреирам ҳунарай. Баракалло. бача, чанд сомалик мегирӣ ти даҷа? 35 лазо бар мерасад ла. Худамо 60-70 та 100 та гирифтан 35 та қати. Ай гап нест ка баро рекорд. Тизери треки Сиван ва Карлеон буромад. Кукла Барби. Ва клипшам беҳад мощный. Далер шо ча слишком что-то охирон вақто катагав задести. Майли ты чун рэпер ҳурмат накунӣ, ты бояд айрӯи сину сол одама ҳурмат кунӣ ақаллан. Ами як 2-3 сола хид калон шид камтара петака быжык. Далер шо ҳамада вызов додай. Бо ҳамон одамоида ки дар ҳаётшон вызови ихали майдачудара қабул намекунанд. Хафа мешай, намешай, это уже твои проблемы. Далер шо Рейклда вызов додай, Раликда вызов додай, Навикда вызов додай. Ки Рейкл гаш гуфт ки гӯшка 15,000 ха нақд биёр дар пешам бимон. Ба ман фикр мекунам хатид батл кунам ё не. А Навик медонед чӣ кораш кард? Навик гуфт ки чени нохунои ҷонон дар шумо мард нестен. Оли то ҷонон шидана хела кунак мезанед. Значит ки ӯ шуморо даже мард ҳисоб намекунад. ӯ субеста батлери нормальный ё ки рэпери нормальный. Далел шо айби худат. шумо агар қадри нохунои ҷонон мардак мебудед, ман давно визифои шуморо қабул мекардам. Неки шумоли хеле мезанем ба ҷонон шидана. Фидои як треки Зурша аввал беминус хондак, чтобы доказать ки овозашам хали мощный ва ба минус ҳам мепартояд. Номи трек Садбар гитар. Садбар гитар паси дар намохи тарасидан бо май тартагидом мегзари тарсида ки набинам напрсама ки тай киҷомади намехом тарам бинима пирсима гиҷомад. Садбар гитар паси дар намохи тарасидан бо май тартагидом мегзари. Фирика ба фикрам арӯзша шудодан барои он ки трек хабари туид ном дорад. муроҷиат да ҳамаи модарҳо. Ассалому алейкум модаро. Як сухан дорам. пеш аз духтарҳоятонро шу додан, аввал пеш аз тӯй, пеш аз ҳамин хозгор омадан пурсон шавед ки ягон рэпер духтартон нағз мебина ё не. Шумо бепарво дараки дунёро надорен, духтара метиен да иҷа 18 та рэпер тӯй муборак мехона. Абача ягон чизи ҳалол намондай. Баъди расидани хабари рӯзи тӯята гӯшам хун дар баданам ях кард. Лил Стёпа ғайр аз он ки да батл хушракакин хали маҳоратша нишон дод, бо трекои мощный бировардестай. Трека ҳатман гӯш кунед. Мардуми 04. Трек номаш Духтари Помир. Чё када и дарусима айги ҷошон девонашидестан? Уш батлер шидай, ну садамаш. Эмигранташ батлер шидай. Шумо чико кадаен? Зани якуму зани дуюмум?
нарасидестеш мо ягончаима чӣ бало мала того что уша чум чӣ кор кардан да номуси ман ба пош ҷиқид фавик аруси мара чум чӣ кор карда батл так ишо ина иша форида ки ишам бикнан эмигрант гуфта ки ами охирон батлам қати шерка бизгара бо мега ки чӣ мега ту барои ман нидаст не мардум нисбатан на то что мардум мега ки ту нидастойни мара ма қати ту батл мекунам қасди чанд одамора мегирам оза қасдгирӣ бигирем ку хута бояд бикушам хотя чӣ хеле қасд мақсад ки бо туда қасд бигирам мақсад ки нидастойни нагу одамора ту худ як фоиз акалан дастойни шав чтобы дига одамора нидастойни бугӯй худоҷон ханда мегирам таим пешай любой батл ами корот ами девонагиаю худ таърифкунияю ам хеле гапу чав не ки мон амрӯз бираса и охирон серията бовар кар реслай як треки навхондае ки да ҳамун трек мега ки хиёл накун ки хаёл кардан ин ёд карданай маънои чуқур дора между прочим хиёл наки занг задан маънои ёд кардан дора хиёл наки занг задан Street Stars Boss телефонатон вайрон шуд ми текстотон да дафтар нависта хондесте не ки темаи мощный темаи ғарибӣ зайн мега ки страницаи пешинашон взломать кардан ва наоша кушодан ва акнун пешравиҳои мощный мешава ва ба умеди надоди худо мешава на дигар реперо дигар дигар анаку мара гӯш ку ҷони ширин зайнчик зайчик одаме ки маҳорат дора бояд ба умеди ҳичка нашава меҷунби худу тоқа биҷунб бори ҳичка наку то что ту пеш нарафтаси Kanka metone diziden begirin kanalıma ne ki emaduka na metonin muhlisoma iname kadar şerinara ki boyun umesan şimo side ma dizdidin o muhlisoma dizden atonin minadorma ay hamad mujiko ay hamad Assalamu alaikum şerinar bazı çan kakin agar neste khab khomuşem nasip da boşe isid na unda ure puya galamuna paftan migirim va bushkan bir nasip da boşe paga bega repidiga me partam boqida panalo nagajdatnin Пастор сказал, я так и все мир помал панша, буду на кей сайт мурав взломать, я сайт на умне. Насибда уша. Амаш меша фақат сабр. Ба умед ягон репидрам намешам, ба умед доти худошам намешам, ба не ягон кас. Ба умед. Мало того, что Эдди, Эдировар, худош асалчай. Трекош бо ай худша асалчатарай. Срочно буду рейн сторисоша хабар бигирет. Тебе же было так приятно со мной, или это было план очередной. Белайс, як трек хондай. Бода у трек мега ки қати як бала был даст ба дастай. Уҷа у бача вообще чӣ вообще хеле гуноҳ дора? Ой киҷо медона ки бо пешай и арусаш қати я репер гаштай. У реперира балабол бировардистай бо. А бача арусут балабол кай. Ё ин ки ту просто ай даст додиша ва натонисти ва қапидан. Значит у ягон чӣ хубтар дора. Ё ин ки у репер нестай ки треки дад кад. Всем салам, в як треки зур хондай бо номи мактуб дуруин ва оценить книн. Аки сен шумо пишти ҳамин батлерои мақсад ҳар хел садамаҳо батлои ҳар хела репои хутон чӣ шид? Абача трекотон уже мухлисотон история кардастан. Это шумо да ваяй акаҷон хеле будильникае ки акаҷон мо трекои шуморо ждай дорем. Буҷун бин абача. Шон МС. Не, ихене. iPhone 13 биромадай. Аммо Шон МС ҳолиам трекои 12 бировардистай. Бо 12 гӯӣ сар шуд. Шаҳроми Абдуалим як одаме аст ки ҳам ай уҳдаи реп меброяд дастойна, ҳам ай уҳдаи ҳофизӣ. Правильно, ведь талант да фарқ надора. Талант да любой ҷо талантай. Ва як клипи нав биромад. Номи клип Нолаву оҳ ном дора. Шаҳромҷон,
маҳорат гап нест. Трекота алиш кун, текстоша алиш кун. Асалчо, ман медонам ки шумо медонед ки ҳозир ман чӣ мегӯям. Кадометон мехоҳед 20 сомон кор кунед? Бе ҳичи. Дар рақамҳои зери видео буда дар Telegram бинависен ва мо шумода мефаҳмонем чӣ тавр бе ягон кор, бе ягон захмат 20 сомона бигиред. Бо шумо будам ман ҷонон ва канали Rap Portal ва барномаи Rap News. Подписаться, лайк, комментария ҷононҷон, киртаи тоҷикӣ кати хушрӯшиди монда нафаромӯш накунед. Хайр, то боздид.